амонат бонк яке аз бонкҳои бузурги тоҷикистон дар 2 моҳи охир аз мардум ба маблағи 1 миллиону 36 ҳазор сомонӣ саҳмияҳои ҷамъияти барҳамхӯрдаи сангтӯдаро харидорӣ кардааст. яъне ин аллакай мактуб ба ҳамаи филиалҳо рафтааст, онҳо маблағ доранд. мо ҳатто бо вазорати молия ки муассиси мо аст, мо ин тараф хел шуда наметавонад ки маблағ аз унҷа нагзарад. мо ҳатто аз маблағи худмон пардохт карда метавонем, баъдан вазорати молия ҷуброн мекунад. раиси ин бонк дар нишасти хабарӣ гуфт, ҳукумат барои харидани ин саҳмияҳо 10 миллион сомонӣ ҷудо кардааст. бонк ҳар саҳмияро бо қимати $10 ё муодили 9 сомону 40 дирҳам харидааст. ҷамъияти сангтӯдаро давлати тоҷикистон соли 1996 барои бунёди нерӯгоҳи сангтӯда 1 дар ноҳияи Данғара ташкил дод ва саҳмияҳои онро ба мардум фурӯхт. дар он сол саҳмияҳоро бо қимати 3000 рубл фурӯхтанд. аммо ба сабаби идомаи ҷанги дохилӣ ва набуди пули кофӣ сохтмони нерӯгоҳ оғоз наёфт ва тарҳи нерӯгоҳ то соли 2005 иҷро нашуда монд. сохтмони нерӯгоҳи 670 мегаваттӣ соли 2006 бо пули Русия оғоз ёфт ва соли 2009 ба анҷом расид. айни замон 75% саҳмияҳои нерӯгоҳи сангтӯда 1 дар дасти ширкатҳои давлатии Русия, Росатом ва Интерраоес ва 25% дигар дар ихтиёри Тоҷикистон қарор дорад.